ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. шаби гузашта ташкилоти ACA расман эълон карданд ки соли 2023 дар ҳамаи вазнҳои ташкилоти худ гран-при ташкил мекунанд ки ғолибони ин гран-при ҳам соҳиби камарбанд ва ҳам соҳиби $1 миллион мешаванд. оиди ин чиз президенти ташкилот Майрбек Хасиев хабар дод. дӯстони қадрдон, мехоҳам ба шумо хабари калонро расонам. соли 2023 дар ҳар як вазни ташкилоти ACA турнир дар формати гран-при баргузор мегардад. фонди умумии ин гран-при аз $10 миллион зиёдро ташкил медиҳад. ин қарорро ба он хотир баровардем ки гран-прие ки аллакай дар вазни сабук рафта истодааст ки финалаш мобайни соли оянда баргузор мегардад, хеле гран-при рейтингӣ ва машҳур шуд. ҳамчунин ба назари ман ин аз ҳама формати шавқвар ва ҳаққоние ҳаст ки беҳтаринро муайян мекунад. барои ҳамин анонсҳоро интизор шавен. моро аз ҳама соли пурваъдадиҳанда ва умедворам ки муваффақ интизор аст, навиштааст Хасиев. дӯстон, дар ҳақиқат фикр мекунем ки идея беҳтарин аст ва барои бисёр ҷангварон имконияти хеле хуб аст. ногуфта намонад ки дар ташкилоти ACA якчанд ҷангварони тоҷик баромад мекунанд ки яке аз онҳо Аъзам Ғаффоров, Давлатманд Чӯпонов, Маъмур Ҳамдамов, Фаридун Одилов ва дигар ҷангварони тоҷик ҳастанд ва акнун ҳамаи онҳо имконият пайдо мекунанд ки дар ин гран-при иштирок карда барои $1 миллион қувваозмоӣ кунанд. барои ҳамин дӯстон, мо шуморо дар ташкилоти ACA соли 2023 хабарҳои беҳтарин интизор аст. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра дар муҳорибаи унвонии вазни худ ки байни Ислам Махачев ва Александр Волконовский баргузор мегарда прогнози худро дод. онҳо ду ҷангвари бузурганд. Волконовский зарбаҳои сахт ҳам дар дастонаш ва ҳам дар пойҳояш дорад. Ислам боша фишори хеле сахт дорад. агар ки рақибро ба замин афтона, ман фикр мекунам ки дар ин муҳориба Ислам Махачев ғолиб мешавад. агар ки Александр Волконовский худро аз текдаунҳои Ислам ҳимоя карда тавонад ё ин ки баъди текдаунҳои Ислам зуд ба пойҳои худ бархеста тавонад, пас ӯ имконият пайдо мекунад. аммо ман Махачевро ғолиб мебинам, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунем ки супер муҳориба байни ду чемпион аллакай рӯзи 12 феврал дар турнири UFC 284 баргузор мегардад ва бояд гуфт ки айни замон ин муҳориба аз ҳама муҳорибаи калони соли 2023 аст ва бисёри мухлисони муҳорибаҳои омехта ин муҳорибаро бесаброна интизоранд. шумо чӣ дӯстон? шумо ин муҳорибаро интизор ҳастен ё не? топови ҷангвари фаластинии UFC Билол Муҳаммад эълон карда гуфт ки барои муҳориба зидди Ҳамза Чимаев омода аст, ҳатто агар ки Ҳамза Чимаев вазни даркориро карда натавонад. муҳорибаи ман зидди Леон Эдвардс маънои калон дорад. ҳамчун вариант ман тайёрам ки дар ин кард зидди Ҳамза Чимаев муҳориба гузаронам. ман бо ӯ дар Лондон ҷангидан мехоҳам, ҳатто агар ки ӯ вазни даркориро карда натавонад, чӣ гунае ки ӯ ин корро дафъаи гузашта карда буд. бигзор ки муҳорибаи мо муҳорибаи довталабӣ шавад. барои ҳамин ман ба Лондон мерам ва интизор мешам. камарбанд дар куҷое ки бошам, ман дар ҳамон ҷо будан мехоҳам ва дар ҳамон кард баромад кардан мехоҳам. ва агар ки рақиби Леон Эдвардс баромада натавонад, пас ман тайёрам ки ӯро иваз кунам. ё ин ки мо бо Леон Эдвардс метавонем ки проблемаи худро дар берун ҳал кунем, гуфтааст Муҳаммад. хотиррасон мекунем ки Билол Муҳаммад ва Леон Эдвардс аллакай як маротиба дар октагон вохӯрда буданд. дар ҳамон муҳориба Эдвардс бо ангуш ба чашми Билол зад ки аз ҳамин сабаб муҳориба қатъ шуд ва дар натиҷа доваро ин муҳорибаро баргузор нагардида эълон карданд, яъне бенатиҷа. барои ҳамин дӯстон, дар ҳақиқат байни онҳо кори нотамом аст ва агар ки Камару Усман ба муҳориба зидди Леон Эдвардс баромада натавонад, пас ман фикр мекунам ки муҳорибаи Билол Муҳаммад ва Леон Эдвардс муҳорибаи хуб мешавад.
ба фикри шумо чӣ дӯстон? оё Билол Муҳаммад зидди Леон Эдвардс ва Ҳамзат Чимаев шанси ғолиб шуданро дора ё не? Метавонем фикротонро нависен. Ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид хонободу сарбаланд бошен.